ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи савдо тв. ирӯз 23 январи соли 2024 1000 рубли 124 сомонӣ. ирӯза навор дорем бардор азиз. хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯши аршаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кулуб, ноҳияи Файзобод, ноҳияи Рӯдакӣ, хулоса хонаҳо ва квартираҳо роӣ кардан қабул кардем ва шумо тамошо кунед дар ҳамин навори имзам. Хоҳиш ҳаматон дар ҳамин навор лайк занед, дар канал подписатсия кунед. Ман бовар дорам ай канали ма ягон хона мошини арзон меёбем бардор азиз. барои реклама кардан агар дар шумо хонаҳо бошад, мошино, замино, квартиро, техникаҳо бошад, агар дар имо WhatsApp сурати маълумоташро роӣ кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мемонем. качесо баланд кунед, дар комментар нависед аз кадом маркаи хонаҳо, мошино маъқулаш шумода, аз куҷои туристо мо ҳаракат мекунем, аз рӯи комментар навор кунем барои тамошобино. дар ҷо баҳазо нишинед, навора то охир тамошо кунед. Навор беҳад дарозай, хонаҳои арзон аз 120,000 сомон сар мешавад. Ирона тамошо кунед, мегзарем ба якум квартираи фурӯшӣ бардор азиз. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 7 километр ҳамин зани қарор дорад. дар 4 этаж дукомната хона 57 метри квадратӣ, об свет дорад, постоянӣ, без проблема. хона дар 4 мошина рӯбарӯи бозори Ховарон, об свет аст, постоянӣ вайфай дорад, отопление дорад, кондитсионер места тамом. хулоса чизе ки дар ҳамин хона мебинед, шароитош беҳтарин, телевизор ҳамаш қонуну қоида каргай. мефурӯшаш 450,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе дар 7 километр қарор дорад бардор азиз. аз номи канали Савдо ТВ гап занед, бо ҳамроҳи шумо муомилаи хуб мекунад, хулоса арзонтон мекунад. срочна сумки дар кори ҳамин апашкада мефурӯшаш бо нархи 450,000 сомонӣ. метавонед касоне ки хонахар ҳастанд онҳо даравон кунед, мақсад падилиса кунед. пас нафаре ки хонахаранд, пас нафаре ки хонафурӯшанд бардор азиз, падилиса кунед, худохоҳ савдо мешавад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Қалаи Дашт меган 110,000 сомон нарх бардор азиз. фикр мекунам кам беш арзонтара кунед назар ба дигар хонаҳо. 6 сотих замин масоҳат, дукомната хона. рақамҳои телефон, WhatsApp ҳардуш кор мекунад. зангиш бизанед, арзон мекунад. ноҳияи Файзобод, деҳаи Қалаи Дашт, аз шаҳроҳ мегӯяд аз шоҳроҳ тахминан 100 метр раҳ масофа дорад. 6 сотих, ду дар хона, об свет дорад, ҳуҷҷат дорад, лоиҳаи сохтмон ҳам дорад. хулос камбудӣ надорад, нархш 110,000 сомонӣ. муомилаи созам мекунад ва алиш ҳам мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе боша мега, болош пул метем, ҳамин хонара метем, болои ягон сума метем, мақсад ба ҳамун квартира алишам вариантошам дорад бардор азиз. рақамҳои телефон, WhatsApp ҳардуш кор мекунад, занг зан маслиҳат кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната 2 сотих замин масоҳат дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, об свети шаҳрӣ дорад бардор азиз. 550,000 сомон нархш. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. 4 дар хона, подвали калон, хона люкс, ремонтай, айраи калон 800 метр мақсад масоҳат дорад. дар наздикиш мактаб, боғча, хулоса маълумотҳои пурраша мега. ҳамин рақамҳои охириш 1001 дар занг занем, муомила мекунем меган, бо қачон гап занон мекунам. хулоса ага бачако мо ҳаракат мекунем ки ҳамин хонаҳои арзонтар назар ба 1.5 миллионае ки мақсад зуртон намераса, пешниҳодш намекунем, чунки зуртон намераса ҳаракат мекунем, навор накунем бардор азиз. арзонша пешниҳод мекунем ки ҳамин нафарое ки мақсад хонахар ҳастанд зуртшон бираса. хоб ӯ тарафи маълумоташа ҳамин соҳиби ҳамин хона мегирем бардор, занг мезанем, ҳамин рақамҳои 1001 муомила мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 3 комната 3 сотих замин. подписатсия кунед бачако, лайка занен, зангулаш қатӣ навор мекунем, шумо хабардор мешавед бардор азиз. масъалаи хонаи фурӯшӣ 3 комната 3 сотих замин масоҳат дорад дар шаҳри Кулуб, деҳаи Тутӣ меган, ҳамун тарафда қарор дорад. қишлоқи Тутоҳ номаҷа биласай бардор азиз. ҷои хушрӯ 3 дар хона, ғишти пухта қатӣ бардоштаган, 10 ба 5 4 ба 10 бале
10/3 дару тирезааш мақсад задагӣ тайёр аст. дар шаҳри Душанбе сексия боша мега алишам мешавад бародари азиз. касоне ки харидори қизиқ ҳастен ина марамат 200,000 сум мега. ҳамин хел бардоштагиам пони қонуну қоидааш қатъияй мақсад ки ҳами проектҳои нав қатъи мегирем фақат бо далши ремонт мекунем. нигоҳ кунем чӣ хел фасонка удобни проектошай. занг зам масъалат кунем бихаремеш. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, райони ЖД станция меган. дом 12 этажа бародари азиз. ҳами котлован дидесем бародари азиз 12 этажа. бардоштагианша дар 9 этаж духонагаи 90 метри квадрата як ҳастай. дар 10 этаж дута духонагаи 75 метри квадрати бародари азиз. нархҳошон 1 метри квадрати $240. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран 559. WhatsApp дора занг занед. ҳами хона мега мақсад дом фасон хезондагай трезоршон ҳами тарафи раҳ нигоҳ кардагай. мақсад метавонед зиқ шинагар ҳамун балкон мебурен я бо давои тоза мегирен, раҳа тамошо мекунен. хулоса беҳтарин ҷой. касоне ки мақсад харидор ҳастен бо муомилаи сӯзам дора. якчандта хонаҳо дора. ҳами ака WhatsApp донад аъзоми канали Савдо ТВ муомила мекунам рӯи шумо. айни ҳол ҳами здани дар 7 этаж рафтестай. бо далчи бояд бихезонанша. моҳи сентябр 2024 сол иҷозат ремонт мешавад. охири солда метавонен мақсад касе ки мехара супурда мешавад, медонед зиндагӣ мекунем бародари азиз. занг зам муомила кунем бо. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз квартира бачако дар шаҳри Душанбе дар Қарабуло қарор дорад. 756,000 сомонӣ. дукомната 9 этажда қарор дорад. 77 метри квадрати. хулоса гап хона бениҳоят фасон ремонт кардаги комнатаошон зиндагӣ мекунед, фақат дам мегирен. доми 12 этажа ҳами комната худаш дар 9 этаж қарор дорад. пеши мединститути Қарабулудай. посолствои Россия да меган ҳам тараф да бачако. касе ки дар территорияи Қарабулу мақсад рафтагиа медонам ҳам тарафора. занг мезанен 756,000 сомонӣ муомилаи хубам дора бародари азиз. дӯстони азиз, барои реклама дар боло рақамҳои моай 931 07 99 97 имо WhatsApp. агар ки дар шумо хонаҳо боша, мошино, замино, квартиро чизе ки дорен рӯиш кунен, ҳаракат мекунем дар навори баъдна фурӯшда рекламада бугзорем. лайкро занед, навора даш тамошо кунем бародари азиз. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор бародари азиз, кӯчаи лаби даре меган. инамиҷа қарор дорад. 3 комната 2 сотиқ замин масоҳат дорад. чӣ хеле ки дар рӯи экран дидесен навоша. об свет дорад. 250,000 сомон нарх мега бо муомилаи сӯзам дора бародари азиз. ин тараф гул корӣ кардаган. хоб хоначанам хеле фасон карда ремонти зури бад кардаганша. мақсад касе ки мехара бо кам беш муомила ҳам дора. 250,000 сомонои. фикр мекунам ки дар ин момент бениҳоят ҳами хонаҳо қиматам бародари азиз. ҳами арзонтарша мақсад рӯи кардаган. касе ки мехара бо муомила дора меган. ҳамин рақамҳои 908 занг зам маслиҳат кунем бародари азиз. мегзарем ба ҳаштум квартираҳои фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода Регарда бародари азиз. нархҳошон 1 метри квадрати 330 то $350 бародари азиз. пешпардохт метавонед бикунен. касе ки мехара 20 то 40% сумша метен. марамат пожалуйста ина. ба далши бо ипотека бефоиз оҳиста оҳиста 2-3 солда метавонед ҳами нархи ҳами хонара мақсад сумша биспорен. инами проект десен ҳами хеле бародари азиз. ҳай бо рақамҳои WhatsApp 900 да занг мезанем 5920 ҳами хонара мақсад видеоша роитон мекунанд. ҳами акамон акай Муҳаммад мега худаш 4 та здани дора бародари азиз. як здани ҳам хеле пони ремонт шудага фасонаи мардум зиндагӣ дора. бояд тайгаш мақсад дар ҳафтуми тарафсай. бо ду здани дигашон мақсад нав бардоштагиан. иношам кор кесай. метавонем бо нархҳои арзон бихарем бародари азиз. маърамат занг зам муомила кунен. нархи навои арзон барашо пешон мекунанд. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб бародари азиз. ака нигоҳ кунед. деҳаи Андароб меган дар шаҳри Кӯлоб. ҳамун тарафода касе боша мефаҳмад. инами хеле хона бардоштагиан. документош 100% бо савдо ҳам мешавад. 4 комната 14 сотиқ замин масоҳат дорад. 14 замин масоҳат дорад.
130,000 сум меган. рақамҳои телефон ҳардуш кор мекунад. дута рақам дорад. аз номи канали Саудо ТВ гап занем, муомила сӯза мекунад. обсвет пасаяни ҳаста меган. документош 100% бо савдо ҳам дорад. 4 комната 14 сотих замин масоҳат қатӣ. мақсад касе ки бародар ҳастен акавдаро метавонен 3-4 нафар амира бихаренда отдельни 4 сотихи куненда ба зиндагӣ кара бигарден бародар азиз. ин хелда бениҳоят шумода арзон меқалда бародар азиз. просто ҳамин хона срочна бародар азиз, срочна фурӯшия гуфтан барои мо навориш кардем. марамат занг зан муомила кунен, арзонтар карда бигирен. 130,000 сум бо савдо ҳам дорад. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, чойхонаи Партизон меган. онамо тараф дай. рости ҳамин наворда худам дам гирифтем. беҳад ибад ҳамин хонаҳо, мошино, бахши хонаҳои арзон рӯй кардан бар шумо рекламаш кардем. тамошо кунед, мақсад бигирен шабо. чойхонаи Партизон нархаш 260,000 сомонӣ, 4 комната 5 замин масоҳат дорад. ин ҳамин херемон кардаган. мақсад касе ки мехарад ба номаш мақсад мегзаронанд, документош қатпони афрол мекунанд, мегирен зиндаи кам мегиранд бародар азиз. 260,000 сомонӣ, 4 комната 5 замин масоҳат. рақамҳои телефон аз номи канали Саудо ТВ, Авто ТВ муомила суд ҳамроҳи шумо мекунанд. бародар азиз, хоҳиш ай ҳаматон дар ҳамин навор лайка бизанен, мақсад дастгирӣ кунен аддуши. раҳмат ба ҳаматон ки моро мақсад тамошо мекунен. ҳамин рости навораи мо 10, 12, 15, 20,000 пасонд мегирад. рости 300-400 та лайк ай. хоҳиш ай ҳаматон ҳамин каси медрои лайка биза, ҳамин подписатсия ки мошини хона нахарян. 11ҳам хонаи фурӯшида мегзарем бародар азиз. боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҳамун территория Откорма меган. ҳамҷо гуфтан мақсад ҳаминҷо ҳам хеле маълумот додаган. нархша 260,000 сомонӣ меган. хона бо хишти пухта бардоштагиай, 4 комната 5 замин масоҳат дорад. хона дар шаҳраки Файзобод яка қишлоқш там набудай. шаҳраки Файзобод Откорма меган. 4 комната 5 замин масоҳат дорад. калидор ба пеши долон, тагш подвал иборат буда. 5 замин масоҳат. чоҳи обам дорад. 11 та калодес ҳам дорад. об дорад. документош 100% тайёр. даруни район Откорма занг занем муомила сӯза мекунем меган. 260 та бо савдо ҳам дорад бародар азиз. касоне ки хайдори қизиқ ҳастанд одамо занг зан беҳуда занг зан нозор ноҳат шо накунем бачаҳо азиз. хулоса ин гап ҳамин касоне ки хонахари қизиқ ҳастанд ҳамин афрода мақсад зелёни занг зан муомила кунем меган. мегзарем ба 12ҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоил Сомонӣ, 499,000 сомон нарх. 2 комната 2 сотих замин масоҳат дорад. хонара мақсад фасон карда ремонт кардаган, ремонти замонавӣ. нови ремонт, қонуну қоидаш қатӣ. ҳамин гирдвана пони ҳамин мақсад мардуми зиндагӣ дорад. масҷид, мактаб, беморхона, поликлиника ҳамаш ҳастай. 499,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоил Сомонӣ, 2 комната 2 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. кондитсионер, печка, холодильник ҳамаро дорад дӯстон азиз. полни бо отдельни комнатаҳо, мақсад хоначаҳои фасон кардаган, мақсад барои зиндагӣ кардан удобни кардаган. касе ки мехарад ҳамин нарх навоша пешниҳод кардаган. муомила кунен. дар ҳамин канали мо подписатсия кунед бачаҳо. мо бовар дорам дар канали мо хона мошини арзон меёбем. ҳаракат мекунем хонаҳои арзон навор кунем барои тамошобинҳо подписчикои худмон бародар азиз. 499,000 сум нашоти нарх наво муомила кунем бо арзонтон мекунам намекунам сахтом мақсад мефаҳмед бачаҳо. дӯстони азиз, номерои барои реклама кардан мошин, замин, хонау квартиро боша. агар имо WhatsApp рӯишни рекламаш мекунем, лайкора занен, дар ҳамин канал подписатсия кунен, фақат адуш дастгирӣ кунен. касоне ки хонахар ҳастанд, квартирахар ҳастанд, ҳамон афрода подписатсия кунен, бачаҳо ошноотонда рӯй кунен. хулосаи гап лайк занен, подписатсия кунен то навори баъдина хатона ҳисоб кунед бачаҳо. ҳамин видеои моро ждат кунед, фақат мо барои шумо беҳтарин